Салом дӯстон ва боз як бозии нави дигар барои пул коркунӣ ба таври автоматӣ силка барои регистратсия кардан дар поёни видео мешавад. Ва дар ин ҷои менюи асосия вақти шумо регистратсия кардед бо воситаи электронии почтатон ва дар ин ҷои нами персонажҳо ҳастае ҳаминро мехаред ва ё автоматик кор мекунанд ва вақте шумо регистратсия мекунед персонажи якумша падаркатон метавад мисалид на 30 рублай. И 30 рубл дар як моҳ фоида меёрад, нархаш 10 рублай. Ва шумо метавонед ҳаминро бихаред ба таври автоматӣ пул кор кунед. Ва инҷа нишон додесае ки чучукшаниш баланса нишон додесае ки худаш автоматӣ кор кардесае. ва инҷа персонажҳои диюмаш боша 180 рубл дар як моҳ меёрад, 50 рублай нархаш. ва бихоҳед мехаред, нахоҳед ҳамон персонажи якум хати омӯхед кор кардан мегиред ва дар инҷа персонажҳо бо бисёрай чанд қадаре ки қимат чид ҳамон қадар фоида бисёртар меёрад. ва инҷа боз серфинг дорад, шумо метавонед дар серфинг пул кор кунед ва ҳамин персонажҳоро бихаред. Серфинга интихоб мекунем. ва инҷа ҳамин сайда переход мекунем ва инҷа 15 копеек мода пул мегузаронем. Переход мекунем. Инҷа таймер нишон додесае. Таймер ждат мекунем ки таймер бучид. Инҷа ҳозир баланси мо 56 копейкай. Айна таймер ҳозир буд мешавад. Айна таймер бучид ва инҷа суръатҳоро нишон додагия мегӯяд ки инҷа нависагия нажмите изображение машина, яъне ки мошина биёвед. Ва инҷа рости мошин дар мишкара зер мекунем ва назачислен 0.15 рубл. Айна пул дар баланси ман гузашт ва айна баланси ман 1 рубл шид. Не ин сайти дига буда. Ва ина 56 копейкай ва якбор браузерро обновид мекунем ва ина баланси ман 71 шид. ва мехоҳед ҳозир бо яктаи дига ҳастае метавонед сайтҳоро тамошо кунед ва пул кор кунед. Агар бихоҳед ки пул бигузаронед дар ҳамин сайт сразу масалан пул бисёртар кор кунед, PayPal интихоб мекунед ва дар ин ҷои нами кашлокҳое ки дидесед бо воситаи ҳамин кашлокҳо картҳои виза метавонед пул бигузаронед дар ҳамин бозӣ. ва вивестиро интихоб мекунед. Дар инҷа боша шумо метавонед пултонро бигиред минимал ва инҷа пулотонро метавонед дар кашлоки Payeer, Kiwi, Mir, Visa, Mastercard, Tron, Bitcoin, Dash дар ҳамин кашлокҳо метавонед бигиред. Минимал каш дар Payeer 1 рублай, 1 рубл ки кор кардед метавонед пулта бигиред. Дар Kiwi боша 500 рублай, Mir дар 1000 рублай, картаи Visa картҳо 1000 рубланд. ва ин кашлокҳои Tron, Bitcoin, Dash боша иёда 100 рублай. 100 рубл кор кардед мегирид иё. ва ин ҳозир баланси ман 71 копеек шидагиай. Ман агар ҳамин 100 рубл шавад, 1 рубл шавад, ман сразу пулам метавонам бигирам. Ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.